ҳамасола ҷашни истиқлоли давлатии кишвари азизамон дар сартосари мамлакат бо шукӯҳи хоса таҷлил мегардад. ҳамоиши тантанавии ҳизби халқии демократии тоҷикистон зери унвони таҳкими истиқлоли давлатӣ ва рушди давлатдории миллӣ ҳадафи ҳизби халқии демократии тоҷикистон низ ба 34-солагии истиқлоли давлатии мамлакат бахшида шуда, дар он намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти ҳизби халқии демократии тоҷикистон, кумитаи иҷроии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон, сиёсатшиносон, роҳбарият ва аъзоёни кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбии мамлакат, собиқадорон ва фаъолон иштирок доштанд. нахуст маликшоҳ неъматзода ширкатдоронро бо 34-солагии истиқлоли давлатии тоҷикистон табрику таҳният намуд. мавсуф иброз дошт, ки таъсис ёфтани ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба марҳилае рост омад, ки миллати ҷафокашидаи тоҷик дар гирдоби нобасомониҳо ва фитнаву иғвои ҳангомаҷӯёну бадхоҳони миллат қарор дошт. истиқлолият дар хатар ва ҷомеа дар ҳолати парокандагӣ қарор дошт. маҳз дар чунин марҳилае, ки ҷомеа ба буҳрони амиқи идеологӣ дучор гардида буд, ташкили нерӯи сиёсӣ барои ислоҳи чунин вазъ зарур буд. ин нерӯи сиёсӣ бо номи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба майдони сиёсат омад ва тавонист буҳронҳои идеологӣ ва сиёсиро аз байн бурда, ҷомеаро дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ роҳнамо гардад. зимни баромади худ иштирокдорон ҳамчунин иброз доштанд, ки халқи тоҷик ҳамчун миллати соҳибтамаддун ва дорои таҷрибаи кӯҳани давлатдорӣ барои бунёди давлати алоҳидаи миллӣ дар ҳама давру замон кӯшишу талошҳо намудааст. собиқаи пурғановати давлатдорӣ ба мо имкон дод, ки пас аз бозгашти сулҳу оромиш дар муддати кӯтоҳе ба арсаи ҷаҳонӣ бароем ва бо нақшгузорӣ дар ҳалли масоили глобалӣ обрӯи кишвар ва миллатро баланд бардорем. халқи тоҷик нишон дод, ки як миллати тамаддунофар аст ва бо гузаштан аз ҳамаи мушкилоти сунъӣ, ки душманон барояш пеш оварда буданд, инак ба ҷойгоҳи арзандае дар сатҳи ҷаҳон расидааст. аз ин рӯ истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва дигар арзишҳои миллӣ бояд дар ниҳоди ҳар як фарди ҷомеа, махсусан насли наврасу ҷавон тарғиб ва ҳифз гардад. дар идомаи чорабинии тантанавӣ ба як гурӯҳ фаъолону собиқадорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон барои хизмати содиқонаву софдилона дар рушду пешрафти ҷомеа дар фазои мутантан ордену ифтихорномаҳо, аз он ҷумла медали хизмати шоиста, медали ҷашнии 30-солагии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, сипосномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон бахшида ба 34-солагии истиқлоли давлатии тоҷикистон супорида шуданд. бояд гуфт, ки ҳамасола дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатии тоҷикистон фаъолону собиқадорони ҳизби халқии демократии тоҷикистон қадрдонӣ мегарданд ва ба онҳо мукофотҳои гуногун тақдим карда мешаванд ва боиси сарфарозии аъзоёни ҳизб мегардад. мавриди зикр аст, ки чунин қадрдонӣ барои ҳавасмандии бештари аъзоёни ҳизб мусоидати фаъол менамояд. امروز ما صاحب دولتیم، صاحب دولتی صاحب اختیار و این همایش بزرگی که این لحظه ها برگزار گشت بار دیگر ما را به عمق تاریخ و به عمق اون عصرهای برد که در حقیقت تاجیکیان از عمق قرنها صاحب دولت و صاحب دیوان بودیم و ما امروز یک پاره آن دولتداری بزرگ سامانیان و کروش کبیر و آن گذشتگان ناتکراریم و صد شکر که امروز تاجیکستان عزیز ما را با شرافت ابرمرد عرصه تاریخ، پیشوای ملت، اساسگذار صلح و وحدت ملی جهانیان میشناسند، اعتراف میسازند. дар фарҷоми ҳамоиши тантанавии ҳизби халқии демократии тоҷикистон зери унвони таҳкими истиқлоли давлатӣ ва рушди давлатдории миллӣ ҳадафи ҳизби халқии демократии тоҷикистон барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки санъаткорони варзидаи кишвар манзури аҳли толор гардонида шуд.